аз дасти нохалафони амон ҳизби наҳсати исломӣ мо ба ҳамон ҳол дучор шудем ки вақте ки мо гуреза шуда кӯҳ ба кӯҳ рафтан мегирифтем, дар он ҷо гувоҳӣ он шудем, ҳеҷ аз хотирам намебарояд, ҳатто зани ҳомиладорам ҳамроҳи мо бемадор роҳ мегашт ва дар роҳ таваллуд кард. Ҳар кас ба имконияти худаш либоси зиёдатиашро доданд, кӯдакро печондем, ёрӣ мерасондем ба ҳамдигар. ва дар ҳамон ҷо бо чӯпонҳое ки ба мо вохӯрданд, онҳо ба мо раҳмашон омада гӯсфанд мекуштанд, ба равғани худаш вайро бирён карда ба мо тақсим мекард ки то ки мо қувваи роҳа кунему камака сер шуда боз роҳро тай намоем. ва ҳеҷ аз ёдам намебарояд он рӯзҳои сахттарин. Мо ба Колхозобод рафтем, моро аввал дар мактаб ҷо карданд. 3 рӯз мо дар мактаб истодем. халқи ноҳияи амон собиқ Колхозобод ниҳоят нағз буданд ки меҳрубон буданд, онҳо раҳмдил буданд, ҳамашон моро раҳмашон меомаданд. лекин Колхозобод нисбати ноҳияи Панҷ оромтар буд. ба қишлоқ омадем ва дидем ки ҳамин хонаҳо оташ сарзадагӣ ҳичи нест, ҳама ҷо валангор, хел дар як ҳолати вазнин буд. дар вақти ҷанги бародаркушӣ ҳарчанд ки мо ҳоли ҷавон будем, сиёсатро дуруст сарфаҳм намерафтем, лекин мо гувоҳи он будем ки падару модарон, пиронсолон, мӯйсафедон чашмонашон пур аз ашк дуо мекарданд ки ҳамин рӯзҳои сахт тезтар паси сар кунему. ҳизби наҳсати исломиро ҳақорат мекарданд, мегуфтанд ки барои он шуда мо ба ҳамин рӯзҳои сахт гирифтор шудем, озодӣ шаваду ободӣ шавад гуфта онҳо дуои нек мекарданд.